ва гуфтанд ки шуруъ карда аз соли 2024 ба саволҳотон ҷавоб мегардонем дар ҳолате ки шумо ба нияти соҳибкорӣ меёрем. мисол мегирем, агар нафарҳое ки шуъбаи ғоибона хондагиянд. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси нав саршидагиай ва ман хостам ки имрӯз барои шумо як аксия кунам. Аксия кардани мо ба хотире мебошад ки шумо да билетҳо арзон биғалтанд ва билети бисёр бихаред. боварӣ дорам ки дастгирии хуб мекунед. Амихе марҳамат видеоро тамошо кунед ва ҳатман билет бихаред. Ассалому алайкум бародарони азизу гироми қадр. имрӯз да конкурсе ки каналда рафтесай аксия барои шумо ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Да конкурс шоҳҷоизаҳо Camry D, Camry C ва 199. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумта мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чекта роӣ мекунӣ. Бидро ба аксия билет бихар ки пушаймон мешавӣ. хоб ба қисми мавзӯи асосии имрӯза мегзарем ки тааллуқ дора ба нафарҳое ки двайнои гражданство доранд. агар нафарҳое ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекарданд ва постоянни регистратсия доштанд, яъне ки ин пешниҳод чӣ бояд ҳамин қонун аз соли 2024 ба имзо бираса. ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия постоянни регистратсия дошт ва агар ки ба номи ӯ даъватнома барои хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Русия омадагӣ бошад ва дар ҳолати саркашӣ кардан аз хизмат дар Федератсияи Русия қайд карда гуфтанд ки аз инҷа пас наметавонанд дигар правара дастрас кунанд ва то ҳатто нафарҳое ки ҳуҷҷати ронандагии расистӣ доштанд ё ки мошини шахсӣ доштанд, кору фаъолият мекарданду мегаштанд дар Русия, вақте ки ҳуҷҷатҳои солонаи ана ҳамун мошин даже ба итмом мераса, дар ҳолати ба итмом расидани ҳуҷҷатҳо дигarbora наметавонад ки ҳатто мошинша ҳуҷҷат бикунад. ҳуҷҷати солонара дар назар дорем. ира пешниҳод кардам ба Думаи давлатии Федератсияи Русия ва гуфтанд ки шуруъ карда аз соли 2024 ин қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва ҳар касе ки саркашӣ кардагӣ буд аз артиши Федератсияи Русия дигар ҳуҷҷати ронандагӣ дода намешавад, дигар дар мактабҳои ронандагӣ таҳсил кардан наметавонанд ва агар нафарҳое ки ҳуҷҷати ронандагӣ дошта буданд, то ҳатто ана ҳамун срокаш вақте ки ба итмом мераса, наметавонанд ки аз сари нав ҳуҷҷати ронандагиро дастрас кунанд. бародарони азизу гироми қадр, бо диққат бошед ва хуб гӯш кунед ки ин ба ҳамаи муҳоҷирон дахл надорад. танҳо ба нафарҳое дахл дорад ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекардану шаҳрвандии Русияро доштанд ва постоянни регистратсия доштану агар ки ба номшон повестка омада бошад ва дар ҳолате ки шаҳрвандии Русияро дошта бошеду ба номи шумо повестка омадагӣ набошад, ин ба ягонтаи шумо дахл ва тааллуқ надорад. ба ҳамин хотир ин ҷиҳати нозукиша хуб аҳамият бидиҳед. тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи бародар, ман патент кардам, 2 моҳ супоридам ва аэросия биромадам, 1 моҳ гузашт, ман метавонам рафта айсари нав патент кунам. бале, дар ҳолате ки ту предоплата кардагӣ ва ягон нарушени кардагӣ нести ва аэросия берун биромадагӣ, ӯ ягон намуд ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҳисоб намерава бародар. як кас нависондай, агар либос биёрем растамошка меспорем. дар ҳолате ки шумо ба нияти соҳибкорӣ меёрем, мисол мегирем, агар аз ягон давлати дигар либоса мегирем меёрем ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва мехоҳем ки шумо либосотона бизнес кунед, дар ин ҳолат уҳдадор ҳастаи ҳамон одам ки андозша пардохт кунад, яъне ки бояд растамошка карда шавад. як каси дигар нависондай, ассалому алайкум ака, аблава тамом шуд ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ давно ба итмом расидагиа бародарон.
як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон билетҳои конкурс ҳаст ё ин ки не финал наздик омадай. бале билетҳо ҳастанд бародарои азиз, шумо инами нафарҳое ки тамошо кардаистен шанса аз даст надода метавонед ки ина ҳами рӯз бидроен ба аксия, яъне ки ба 1000 рубл 10 дона билетона бихарен ва финал вобаста аз шумо мебошад. мумкин ки ягон ҳафта пас мо финала аниқ кунем, аз ҳамаи шумо вобастагӣ дорад. ба ҳамин хотир шумо бидроен билетҳоро харидан гиред. як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар, баъд аз соли нав ҳама бояд официалӣ кор кунад дар Россия, мефаҳмондед. бале мо дар ин мавзӯъ тақрибан 1 моҳ пеш видео карда ҳамаша фаҳмондагӣ будем. баъди соли нав бисёр тағйиротҳо ва иловаҳо ворид мешавад, то ҳатто дигар бе трудовой договор ба кор қабул намекунанд, яъне ки бояд шаҳрванди хориҷӣ дар ҳолати кору фаъолият кардан мақсад бо ҳамун ширкати кориш трудовой договор кунад, шартномаи меҳнатӣ кунад. трудовой договор ҳатмӣ мешавад ва боз чандин тағйироту иловаҳои дигар ҳастанд. худо розӣ бошад, бо видео мекунем, ҳамаша паратар мефаҳмонем. Акрамов нависондай: чӣ тавр дар аэропорт рассамошка кардан мумкин аст? вақте ки шумо дар фурудгоҳ қарор доред, аз ягон ҷо меоед ба ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳамунҷа коркунои махсус ҳастанд, муроҷиат мекунед ва ҳар чизе ки доред шумо рассамошка карда мешавад. як каси дигар нависондай: акаҷон 1 сол ши телефон гирифтам, маҳкам мешавад ё ин ки не? телефонҳое ки пештар дастрас кардагӣ ҳастен, ин мақсад тағйироту иловаҳо ба ӯ касо тааллуқ надорад ва ё бо тариқи автоматӣ ба қайд гирифта шудагиянд аз ҷониби ҳамун ширкатҳои мобилӣ. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, нашод амнистия барои одамои депортатсия шудагӣ, ягон хабар нестай? не, мутаассифона дар ин мавзӯъ ягон ахбороти нав нест бародар. футбол нависондай: салом, ҳамин одамое ки донишгоҳ заочно мехонанд, баъди диплом гирифтан 1 сол хизмат мекунанд ё ин ки 2 сол. нафарҳое ки шуъбаи ғоибона хондагиянд, баъди хатми донишгоҳ 2 сол хизмат мекунанд. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.